якам гуфтанем ки ҳамин моҳи муборака ба ҳам шунавандаҳо ҳам тамошобинои канали шумо муборакбоӣ кунам. Як-ду савол барои ҳамин шиканандаҳои рӯза гуфтанӣ савол доштум. Ростӣ як бародар як-ду рӯз пеш занг зад, мара пурсид ки мара духтур гуфтагие ки як леченим рафтестай, мега ҳамихел курс лечени савол дод мара ки мақсад амира чӣ хел бифаҳмем ки мара дар як рӯз 3 таблетка антибиотик гуфтагия амира чӣ хел кунам. ма гуфтум мақсад ай фикри худам акира гуфтум шон ки саҳар якташа бихӯрем вақти чӣ даво бегаҳда, вақти дар вақти рӯза нахӯрен амира. або кадоме гуфтастеш ки мақсад ҳамин беов хӯрданаш мақсад дурустай? Не, таблетка ки худ рӯзаш мешиканад, бе об хӯрдан ба об хӯрдан, таблетка ба ҳалқ мерад. антибиотик мақсад мешикана антибиотик ба воситаи укол бошад, бале ягон ривоятҳо ҳаст, хилоф ҳаст, лекин ба воситаи даҳон ҳамчун фурӯ бурдан вай рӯзаи мешиканад. агар воқеан бемор бошад вай маъзур аст, гуноҳ намегирад. лекин агар беморие бошад ки бемории несериозне аст ку, яъне ки шарт не ки ҳозир дар рамазон табобат кунем, ё мумкин аст ки се дору бошад, якташа масалан соати 6 бегоҳ вақти шом хӯрад, якташа соати 12 шаб хӯрад, якташа 4 саҳар пеш аз саҳрӣ хӯрад масалан бошад, ин хел кунад. Не ҷо зарур вай бояд хӯраду бояд рӯзона бошад ва бемориш ҷиддӣ бошад, шариат барои бемор иҷозат додааст ки рӯза хӯрад, баъди рамазон қазоӣ дошта метавонад, лекин вай рӯзае мешиканад. ака то дараҷаи ра нестай метона қувват дора ки бача ёш ихе бошад шаб бихӯрад, ихе бошад шаб бихӯрад.